Бачаҳо дидестен ин амиҷа камтарш хай переключатели мечитай, неки остальниш ҳамаш инам хели ана запчасти тифайлай. Надиден? Ҳамёра бародаро вақте айнои хитон месӯзам силкаша описанияда мемонам, тарзи паят карданаша бинен, ҳами паят мешава бачаҳо. Ай ҳеҷ кара не ами чизои хонаи хитона паят кунен, вечни хизмат мекуна, гарени бад хизмат мекуна. Ина мисол ма инами хе сатили инами 10 12 чандай литрашами ана ай краскай хайшхлыбами дадриам хели ҷокадагине пыршидагай. Мақсад ҳамиё контакто тез меза паят кунен, силкаша мемонам бидуруин, марҳамат ёд гирен. Беҳтарин мешава хитон паят кунед, ами тифайлотон гарени бад хизмат мекунада, таҷриба кардагем. Хуб бародаро бетараф намонед, гуфтам информатсияро баротон батам. Раҳмат. Салом бародаро, хушомадед ба сайти 550 ҳунар. Мо таслим гирифтем ки аз ин пас ҳар яктаи шумо агар хоҳиши реклама кардан доре, метавонед дар номерҳои мо тамос дабурем. Чизҳое дар хона дорем ки намедонем чӣ хел ба савдо барорем. Бародаро, номерҳои мо, ватсапи мо 24 соат кор мекунад. Марҳамат, хулосаи худро барореду ба мо занг занед. Мо дар YouTube канали 550 ҳунар реклама мекунем. Раҳмат.